سلام علیکم دوستانی عزیز، روزی همه شما بخیر شادی باشد. بعد از دفترک کودکا کمتر уборка میکنم. اینجا باشد دخترم آمد سری مرا پیرچوسکا کن در این خنکی کجا میرای گفته انمیخه بافتم سرشه چالبنداشا 3 سال 4 سال شده این تاجیکستان روی کرده بوده چالبند کتی بافتم شه. هر روزی کاری ما نمیخله دوستانی عزیز، همه جا جزیر بعدی صبحانه کردم. بینین همه جا را یعنی ما میکنی ساعت 11 نشده با اوقات عبید از ما کمتر همی بالای استولا را و پیشی پیلتا ها را فقط تازه میکنم. تمام همی قشه اسپید میکنم پیشه اونوالنیک پیشه پیلتا ها هنمیخه تخته سیاه дарав чирк мегирам ова ягон чи безе байреза ҳамура каф карда мондум тоза мекунам аввал баъд пасудора шушта ҳамаша ҳамиҷа мемонам. кори мо занҳо то бегарада кухнӣ шуштану руфтану авқот кардан ҳамихе рӯз бега меша то ҳами абета ҳами қаша успед мекунем ки пасудаҳора камтар шум пеш плитара тоза кунаму рӯҳои устола. баъд як холодильники дигара тоза кардам полни продуктҳора дар иш гузарондам. ҳозир яктаи дигаша нашуштам насиб шавда мешум дароша ҳуй мемонам ки бу накуна дури холодильник ҳозир нашуштам бегаида насиб боша мешум. пасудома шушта шидам соатам 11 шидестай авқоти абета мендозум мондаги пасудора баъд мешум умивальникора тоза мекунам. инҷа ма барои абета камтар оши туркӣ мекунам дӯстони азиз. ягон бор шумоам кардагӣ ҳастен нестен 6 сол пешки ма тоҷикистонда бисёр мекардам иҷадам мекунам. ана бинен деги ма чӣ хел сиёҳ метавад дӯстони азиз дар камера михел сиёҳ омадагиай и дега ма ҳар рӯз тоза карда мешум боан михел дар камера сиёҳ омадагиай. умивальникора тоза мекунем. инҷа дар дег ма гӯшта андохтам. аввал гӯшта сирх карда мегирам баъд макарона сирх мекунам. умивальник дар средства рехтам камтарак беста то гӯшти сирх шидана тоза мекунам ша ана исо бошад ай плита усу ҷои косамонӣ ай шкафо ҷои пасудамонӣ надорад. як пасудамонак ҳастай майдаҳакай пластмассияй фақат ами лалиёи ҳавора мемонӣ хел лалиёи косаҳои чиқрак намешавайда барои ами ма давай намемонам. намиҷа усуни плитада пасудои шуштагима фурӯ карда мемонам. хонау дари худут боша ба мувофиқи дили худут бо ҳамаша порядка мекунӣ. ана и косада боша ма як коса бринҷа шушта андохтум душидестай аделна умивальникома тоза мекунам. бринҷа мешум меполум полида мемонам. бринҷа бисёр намеҷӯнем амихел ҷӯш омад мегирем як сар. вақти бринҷои майда боша бринҷои круглӣ ора ма вапше намеҷӯшонам амихел ҷӯшда тар карда мемонам пешаи авқот кунем як соат пеш. и бринҷое ки чӣ хеле ки дар видеои пешина нишон дода будам бринҷои
ранги пластмассия чи хеле ҳастае ки дер мепаза ҳамихе бринҷ буд барои ҳамин ма ҷӯшондум. оби хинукати мешум ҳамихе полонда мемонам то макаронам сирх шидана. ово ки хлор дорад медӯшонам барои кӯдакҳора хӯрдана ба ҳамин банкҳода ҳамаша бе хлор мегирам. ёш тамоман бояд сабзи пиёз надошта бошад. ма ира худам аввал ҳамихе тайёр мекардам сабзию пиёз. ҳозе ки сабзӣ надоштум пиёз ҳамихе андохтум як дона сирх кардам ва макарони вермишел мендозам. макаронам ранги ҳамин пиёз бояд сирх хушрӯ шавад. ана макаронам сирх хушрӯ шид. вақти макарони мо сурх шид баъд бринҷа мендозем. бринҷа ҳамихе якҷоя мекунем ба макарон. бо намаки ролтон меандозем. баъд ҳамихе якҷоя карда оби ҷӯшомадагӣ мендозем. овуши бисёри бад набошад чи хеле ки ҳами ошда мендозем бояд овуш ҳамихе бошад. оши мо бояд ба ҳамин намаки ролтон тайёр шавад. намаки оддӣ намеандозем. шумо хоҳед андозен. ма камтарак андохтум як қошуқча боре. дигарша фақат намаки ролтон андохтум. анамихе овуш коқ шид дӯстони азиз. гӯштора дар болош мондум. гӯштора бирон карда гирифта будам. ҳамаша мемонем ранги ҳамин ош дам мепартоем. местая то дам хӯрданша. пасудаҳо як қисмаш коқ шидан. чои коқу шакара гирифтам. анамихе оши моям тайёр шид дӯстони азиз. вақте макаронамо сирх кардем дар равған анамихе хушрӯ меиста ягон чӣ намешавад трид намешавад. бринҷкати хушрӯ мепазад. шумоам як бор тайёр карда бинед дӯстони азиз. насиб дар видеои оянда бо ман ба сабзию ба пиёзу гӯшт карданша нишон метиҳам. вақти шумо тайёр мекунед макаронша сирх карда бигиред. баъд сабзию пиёзу гӯштша отдельно сирх кунед. макарона андозем бринҷа андозем михе якҷоя кунед ва оби оша михе чи хеле ошода мендозем камтар андозем. шумо бениҳоят ба маззаи хушрӯ агар ки бринҷаи хеле кругли боша оша камтар андозем. бринҷаи дароз боша бисёртар. иҷа бегаҳия дӯстони азиз. духтари ма печенька дестай ҳамихе ҳавас дора вақте ки ма кухни миём биё ягон амуд печенье кунем ягон амуд пирог кунем мара сёнка ку гуфта ай аввали видеош ҳами ай аввали хамир тайёркуниш то охирша ма сёнка карда будум ростӣ намондум. хай ҳаматон медонед ҳами рогалика чӣ хел тайёр мекунанд. тесташ ҳами маскаву сметану хеле тесташа тайёр кардем. вақте ма кухни омадум ранги маша мара ғам метия. ҳами меоя иша чақа меша иша чақа меша. биё ма иша кунам уша кунам гуфта бисёр ҳавас дора. баъд ҳамаша нишон додум. ҳами хеле вай кардак хамирша тайёр кард. ҳардумон оча духтар хеле печонда рогалико қариб 2 порс мешид. мо ҳами рӯбарӯ мондем. камтаракши зиёдӣ кард. бо духовка ҳами барои 5-6 донаш гуфта ҳамаша ҳами наздик мондем. ҳами хеле сирх хушрӯ шид. сахни пудра пошидем гармогар. намихел дӯстони азиз раҳмат ки бо мо будем. то видеои оянда худо нигаҳбонатон бошад. ягон камбутӣ бошад дар видео бахшиши зиёд.